ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Автотиҷи. дӯстони азиз, дар ҳамин имрӯз мо якчандта мошинои нав қабул кардем. пешниҳодтон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар дар шумо замин, хона, мошин, квартира ягон техникаҳо боша, агар WhatsApp мондагим, рӯиши моро камаш мекунем, фурӯшта мегузорем. навои рӯза дорем. Toyota Vitz аста бениҳоят арзон дорем. Opel Caravan, сезони Caravan Asтреф мақсад. ва баъдан Volkswagen астай. ва баъдан Tico, Mercedes астай, Е-классуш астай. бениҳоят арзонош хулас навор кардем, тамошо кунен. фақат адуши лайкора бизанем, подписатсия кунен. кадом мошини маъқулай дар комментар найсен. мо пешниҳоди шумо мекунем бачако. навора бо диққат тамошо кунен, качез баранд карда монен. ҳатман дар комментар найсен аз кадом марки мошини шумо маъқул пешниҳоди шумо мекунем. элона сар мекунен, навора бо диққат тамошо кунен. дар канали Автотиҷи ҳатман подписатсия кунен. мо элона сар мекунем бачако азиз. дӯстон аз мегзарем ба якум мошини фурӯши имрӯзамон. мошини якум Opel Astra аста ки дар шаҳри Москва 2007 сол 500,000 рубли русӣ меганша. бо савдои хуба мешавад. бензин, газ, мотори 1.8 автомат аст. плюсав 39 WhatsApp шунай аз номи канали Автотиҷи муроҷиат кунен. балоноша гуфта 90% документ ҳастай, страховка дора, ходовой нав кардагӣ. 3 моҳ пеш мақсад коробкаша алиш карда мегам, моториш супер мекаша, краскаш 70%. хулас савдо мешавад бо нархи 500,000 рубли русӣ, ним миллион. касе мехара, марамат занг бизанен бачаҳо аз номи канали мо, иншоалло бо ягон сум арзонтон мекунам. состояние мошин чотка. ин бародармо дар як положение қардаги ман хотим савдош кесай. мега ки сум дар корай. бачакое ки дар Москва ҳастем, моро тамошо мекунен. 70-80% бачаҳо аз Москва тамошо мекунен. хушбаҳолтон. хай метонем бихаред, метонем поделиться кунен, бачака дастгирӣ кунен. навора поделиться кунен, беҳтарин мешавад бачаҳо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Asтреф Caravan ҳастай ки дар кузифи универсал сезони Caravan ма ҳаракат мекунем. зиёдтар Caravan навор кунем, чунки айни ҳол талаботиш бисёртар аст. солаш 95 спитаменда қарор дора бачаҳо. касе ки мехара бо арзонаш мекуна. 33500 сомонӣ мегам, бо савдош мекунам. газ плюс бензин, мотори 1.6, коробкаш механика, ҳолати хуби техники, краска беҳад тозаакай, кузов универсал, дискои фасон, балоно зур. хулас барои савдо, барои корбури деҳа бениҳоят удобни зурайда. ҳамин мошино фикр мекунам бо айспас қимат чидан мегиранд. сезони ино мешавад. 33500 95 солаш 91 92 хулас нест дӯстон. ҳама каса занг мезанем, иншоалло касоне ки хайдор ҳастен лайкакора мезанем, дар канали мо подписатсия мегирем. канали калон мара медонем, Сауди ТВ бачаҳо, ин канали дим аст. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz аста ки солаш 2009 сол аст. Toyota харом бисёр аст. дар шаҳри Душанбе 65000 сомониш меган. бо муомилаи хубам хуласи гап мекуна касе ки мехара. мотор 1.3, коробкаш автомат аст. аккумуляториш нав, балонош комплект нав, зур чихолои нав, тонировка, техосмотр то январи 2025 сола ҳастай. хуласи гап савдош мекунам бо нархи 65000 сомонӣ. мошин нахаду қонуну қоидаш хати чотка бигамам, хато намекунем. бачакое ки хоҳиш кардем Toyota навор кунем, ҳамин Vitz арзонтарака хуласи гап ёфтемда, шумода пешниҳодтон кардем. бу тарафша худотон боз занг мезаненда маслиҳат мекунен, мегирен. моториш 1.3 автомат, бензини холӣ аст. муроҷиат кунем бачаҳо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. BMW 3 Series аст ки солаш 2001 сол. номерош падарка 56000 сомонӣ. дар шаҳри хуҷанди бостонӣ 2001 сол. нақш 56 та, мотор ди автомат аст. газ бензин қатъи кор мекунад. дискои фасон, краска зур, балонош чотка, моториш тоза, и аккумуляторам тоза аст. хуласи гап состояние мошин зур, краска бениҳоят тоза аст. дар ҳолати хуби техникӣ, на хадо
سودا می شود در نزد ماشین در شهر خوجند. کسانی که هم خیلی ماشینا دارین، زمینا، کوارتیروها دارین، ایما واتساپ در روی کنین. در اول نوار موندگی ما در کانال کلان خودمان سودا تیوی و اوتو تیوی و اوتو تیجی خلاص 3-4 کانال رکلام فسانش میکنیم. این تیک توک و اینستاگرام دارم حرکت کرده سودا کرده دوستان عزیز میتونن. حجت و ماشین بازار رفتنم فکر میکنم نیست دیگه. میگذاریم با 5 ماشین فروشی. نیسان سفیرو هسته که سالش 1996 سال. رقمای همی 4-0 3-8 2-9 زنگ بزنید. در شهر دوشنبه قرار دارد. 27,000 سامونش میگن. بنزین پلوس گاز موتور دی اتومات ای. ماشین میگه 100% موتور коробка نو واگن 2004 میگه. مقصد موتور коробкаш да. гази евро 4 плюс бензин, ходовой нав, пешу қафо, камера дора. расходаш газ қати 10 литр 70-85 километр мекарда ва бензин қати 10-11 литр дар 100 километр ҳаракат мекунад. хулас ҳамин хел маълумото баҳри шумо 27000 каси дора метавона занг бизана ҳамин нисана харидорӣ кунад. бачаки азиз, бовар дорам навори мо шумода маъқул мешава, ҳама хата даст гирем. мегзарем ба шашум тикои фурӯшӣ. тико харом бисёр будаем. солиш 96 шаҳри нав ноҳияда қарор дорад. 13500 сомонӣ меган. бензини холӣ. моториш 05 механика. нахаду мега мошина 100% мошин дуд намекунад, масла намехта. коробкаш ҳам 100% краскаш нав, ҳуҷҷаташ буд шидагӣ. харидори аниқ занг бизана мастият мекунӣ меган. ҳозираша 13500 сомонӣ меган. тико ҳами матизо ино бениҳоят дӯстони азиз камразходанд. мақсад ки кам ғам метиҳанд то ҷое ки ман худам медонам бачаҳо. ина бо мастият кунед. рақамҳои 101 35 36 37 занг бизаненда ҳамин мошин маъқул боша бигирен. бисёри бачаҳо хоҳиш мекунанд ки тико навор кунем. мегзарем ба 7 мошини фурӯшӣ. мерседес бенз Е-класс аст ки солиш 97 Е-классҳаро маромат кунем. дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. нархша меган 47000 сомонӣ бо савдош мекунанд. моториш 2 дизели автомат аст. хуҷанданба қарор дорад. хулоси гап мерседес Е-класс. алиши вариантора қайд кардагӣ нестанд. хай бо худотон вариантҳои алишитона пешниҳод кунен. ягон мошин боша алиши ёки фурӯшӣ мақсад пешниҳод кунен. может бит алишам бикунам. дӯстон азиз, хел нархати 47 бо камтар муомилаи хубам мекунанд. бозир азиз, навори мо бо охир мераса бачаҳо. ҳама каса мошин, замин, хонаҳо дошта бошен, фурӯиш кунен. ватсапи мо дар навор мондагем. мақсад рекламаи фасонаш мекунем, савдо карда метем. ҳама каса дар канал ҳозир подписатсия мекунем, лайка кора мезанем, падилиса мекунем. ба ин сурат мемонем. хай худотон эҳтиёт кунед бачаҳо.